Ассалому алайкум, зинда, саломату хонобод, сарбаланд бошед. Илоҳ, ҳар куҷо бошед, нигаҳбони Худованд бошад. Ман барои ҳомиладоро як чӣ кардам. Реҷаи ҳомиладорӣ, реҷаи ҳомиладорӣ дидед, чӣ хел кардам? Бинед. Хоб, як дақиқа ба шумо мефаҳмонам. Якумаш, ки ҳомиладор агар қуръонхон бошад, Қуръон тиловат кунад. Қуръон тиловат кунад, инам аз таҷрибаи худам мегӯям. Қуръон тиловат кунед, кӯдаки шумо нотарс, далер, ҷасур мешавад. Аз ҳеҷ кас, аз ҳеҷ чиз наметарсад, ба он шарте ки худатон бо аз чизе натарсонед. Ким чи омад, мехӯрад, хел накунед, ки ба ин шарт тарсончак намешавад, худ ҳимоякунанда мешавад, дар мактаб нағз таълим мекунад. Фақат аз муаллиму шумо раҳмат мешунавед. Хоб, ҳавои тоза, дар ҳавои тоза сайру гашт кардан. Ҳозир пеш аз ин ҳавои тоза гӯям, мегӯяд, ку мушкилкушоям Қуръон ҳаст, роҳнамоям Қуръон, ҳоҷат барори ман ӯст, раҳмат нисори ман ӯст. Ман хоҳам аз Худованд Қуръон диҳад маро панд, ғайри қуръонӣ бар ман оро надонӣ. Дар ҳомиладориатон агар Қуръон хонед, ку ягон дард, ягон чӣ мегӯям, нороҳатиро ҳис намекунед. Бале, дуюм, ҳавои тоза, дар ҳавои тоза сайру гашт. Албатта, бечуну чаро бояд сайру гашт кунед. Дар рӯз як, якним соат, 2 соат бояд сайру гашт кунед. Боз агар дар деҳа бошед, ҳавои тоза барои шумо кифоя аст. Агар дар шаҳр бошед, шабонгоҳ, рӯзона низ, тобистон ҳаво гарм аст, шабонгоҳ баромада сайру гашт кунед, ҳавои тоза бо ҳамроҳи ҳамсаратон, хай, синглатон, ягон нафаре ки бо шумо метавонад ки сайру гашт кунад. Хоби пурра, хоби пурра ин ҳатмӣ аст барои зани ҳомила. Хоби пурра ин, мегӯяд, ку хоб низ дору аст. Хоб вақте ки зани ҳомила меравад, кӯдаки он зан, майнаи сараш, системаи асабаш ором инкишоф меёбад, кӯдаки оромтабиат инкишоф меёбад. Бале, ғизои дилхоҳ, он чӣ ки дилаш мехоҳад, ҳамонро бояд ки истеъмол кунад. Зани ҳомила чизе ки мехоҳад, ҳамонро истеъмол кунад. Маҷбурӣ онро ягон чиз додан дар кор нест, ки инро бояд хӯрӣ, чун намехӯрӣ, ту чӣ бехашта, хашта мумкин нест. Кори вазнин, кори вазнин тамоман аст, бахшиш, кори вазнин мемонанде ки чизе ки хам шуда мебардорад ё ки дар бари ишкамаш, дар бари ишкаматон ягон чиз гирифта набаред. Ман ҳеҷ гоҳ ҳамин карсони хамираку вазбин мебуд, кашула карда, ягон кас мегуфтам, омада гирифта мебурд. Агар сабук мебуд, ба ду дастам гирифта мерафтам ман карсони хамиро. Ҳеҷ гаҳ дар бари шикамтон ихе мегирам ку, дар бари шикам ихе нагиред карсони ягон чизи вазнинро, барои он ки чизи вазнин, як кӯдак дар мо роддоми Душанбе ба дунё омад, зани ҳомила мегирад, сари кӯдак ҳамин тараф даст, кӯдак бо лахти хун, гематома, бо гематома ба дунё омад. Барои ҳамин накунед кори вазнин, кори ростое кунед. Бо хуштоманатон маслиҳат кунед. Ман бо хуштоманам маслиҳат кардам. Холаҷон, гуфтам, ҳамин кӯдакамро ба даст гирам, таваллуд кунам, ҳамаи коротонро мекунам. Майла, духтарҷон. Ман бо ҳамроҳи хуштоманам мисли духтару модар будем. Накунед, маслиҳат кунед. Меяку дилёб қанд хӯр мегӯям, кам ҳастаем, дилёбед, қанд хӯред, хуштоманатон маслиҳат кунед. Дил хуштоманатон гирифте, хуштоманатон шумо ҳимоя мекунад. Хуштомани ман дар ҳама ҷо ҳимоя мекард. Хусур хуштоманам қайсингорим чӣ ки мегуфтанд, духтари мара нарасем. Хоб, аз негативҳо дур шавед. Негатив инсонҳое ки шуморо э там чихел. Ман чанд бор кӯдак выкидыш карда гирдам, ман аз негативҳо дур мегаштам, ки э, чӣ қадар выкидыш кардена ва кӯдакдор мешин, намешин. Ҳамин хел одамо худатонро дур гиред. Касе ки сухани ба дилтон намегӯяд, ҳамоно худатон дур гиред. Бо позитивҳо наздик шавед. Позитив, касе ки ба дилтон гап мезанад, бо ҳамон инсон наздик шаведу хурсандӣ кунеду суханои хуш бигӯед. Хоб, ҳамом кардан. Шумо анинҷа набардоштани ягон чизи вазнин наистагим, дар инҷа рақами ҳашта, набардоштани ягон чизи вазнин, ягон чизи вазнин, на сатил, на ягон чене бардоред чизи вазнин, дар рақами ҳашт омадааст. Дар рақами нӯ, ҳамом кардан. Ҳамом кардан, вақте ки тобистон бошад, ҳар рӯз шумо бояд як бор ҳамом кунед. Саратон не, ҷисматон ҳамом кунед, ғайр аз сар. Агар зимистон бошад, як рӯз пас ҳамом кунед, хуб аст. Барои чи? Барое ки пӯсти шумо ҳавои тозаро мисол қабул мекунад ва тифли шумоам ором худашро ҳис мекунад. Мегӯяд: «Очаҷон, раҳмат ба шумо, маро вай кардед, тоза нигоҳ медоред». Кӯдак вақте ки дар батнатон ҳамом мекунед ку, ҳамон кӯдак вақте ки ба дунё меояд ку, тозатабиат мешавад. Ман ки ҳамом мекардам дар ҳомиладория, духтарчаи ман бисёр тозатабиат аст. Таъриф не, мисол оварда истодам, ки кӯдак тозатабиат мешавад, тозатабиат мешавад, ягон либоси либосҳояшро дида мепӯшад, мисол ки ҳамомро дар вақташ мекунад, шумо нагуфта. Духтарчаи ман аз синфи ду буд, ба фикрам, ё як буд ҳатто, ҳоли ҳа, синфи як буд, худаш сарашро мешуст. Ман нигоҳ мекардам, худаш мешуст. Ҳатто кӯдакатон аз кӯдакиаш худаш чӣ мешавад? Мустақил мешавад, сар худаш мешавад, ҳамома худаш мекунад. Дидед, чӣ шумо заҳмат не, мисол меҳнат мекунед ку дар вақти ҳомиладориятон. Қуръон мехонед, китоб мехонед, ҳавои тоза, ором. Ба кӯдакатон угрожающий намешавад. Вақте Қуръон мехонед, ҳавои тоза мегирад, ҳама ино гуфтам ку, хоби пурра меравед, бо одамҳои позитив масъала мекунед, ягон кӯдакатон угрожающий намешавад. Хоб, дар фаҳмонам, хондани китобҳои бадеӣ, китобҳои ҳархела, ки шумо агар хонед, ё ки чӣ мегӯянд, хеле пур кардан, кроссворд агар пур кунед, сканворд, инам нағз аст барои шумо. Майнаи саратон бақувват мешавад, кӯдакатон чӣ мешавад, доно мешавад. Ба назди як олим меояд, як оила кӯдак таваллуд мекунад. Хеле қиссаи пеш аст, ҳақиқат аст. Мегӯяд: «Кӯдакамонро чӣ гуна тарбия кунем?» Ин олим мегӯяд, ки шумо дер кардед, кӯдакро дар батн бояд тарбия мекардед. Барои ҳамин, касоне ки аз шумо нақша дорад, ки кӯдак ҳомиладор шавад, падар, модар, кӯдакатонро дар батнаш тарбия бояд кунед. Ҳамин гуфтаҳои маро риоя кунед, кӯдакатонро, мебахшед, кӯдакатон олиҷаноб ва кӯдаки аҷоиб ба дунё меояд. Ман ҳам дар ҳомиладории модарам, дар батни модарам будам, модарам ором нигоҳ кардагиянд. Ба чанд маротиба модарамро падарам ба дуохонӣ бурданд, дуохониам кардагиянд, барое ки кӯдакҳои модари манам бисёр вайронӣ шудааст ё ки таваллуд шудааст, мемирадааст. Маро бисёр дуохонӣ кардагиянд дар батни модарам. Барои ҳамин як сабаб аст, ки ман ҳамин кӯдаки оромтабиат ба дунё омадаму то ҳозирам ором, алҳамдулилла, ки гап мезанам бо шумо. Шумо ҳар қадар шумо баланд гап занед, овозатон паст аст, ман дод зада гап намезанам. Чӣ қадаре ки мерасад қувватам, он қадар гап мезанам. Не ку доди беҳуда миён мешиканад, зури беҳуда миён мешиканад. Ҳамин нест? Телефонотонро монед дар як ҷои баландтар. Як чӣ мегӯянд, ҳозир чӣ баромадагӣ, наушник, ҳама чи дар техника аст, 21 харид, монед, чӣ мегӯянд, диктофон ҳаст, ку колонка монед, баланд гӯш кунед видеои маро. Хоб, ана ҳамин гуна ҳамашро ба шумо гуфтам. Дур будан аз негатив, аз интернет. Аз интернет дур бояд бошед. Ман вақте ки ҳомиладор будам, телефони ман вай буд, дута телефон доштам: якта телефони оддӣ, пас якта телефони қимат доштам. Дар қиматам видеои бо ягон кас гап мезадам, лекин ман чӣ надоштам, чӣ ном дорад, хеле интернет надоштам дар вақти ҳомиладорим. Аз интернет бояд дур бошед, агар хоҳед, ки кӯдакатон солим ба дунё ояду солим ба даст гиред, иншоалло, бе ягон патология, бе ягон беморӣ. Хоб, ин насиҳатро ман барои шумо ҳамчун модар, ҳамчун хоҳар, ҳамчун ҳамватан, ҳаммеҳан, ҳамзабон, ҳамдин, ҳамҷинси зан ба шумо мегӯям ва ҳам ба зане, ки кӯдак мехоҳад ба дунё орад, ва ҳамчун модар, ҳамчун апа ё хоҳар ё ҳамватан, ҳамзабон, ҳаммеҳан, ҳамдин ба ҳамсарони шумо мегӯям ин пешниҳодро, ки риоя кунед. Кӯдаки солим, иншоалло, ки ба даст хоҳед гирифт, иншоалло. Лайк, подписаться, поделиться, комментарий фаромӯш накунед. Қадрдонӣ кунед моро, беқадрӣ накунед. Миннатдорам бо дигар шумо.